ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунен ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунен. топови ҷангвари UFC дар вазни сабук Матеуш Гамрот баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Арман Царукян ба Ҷастин Гейҷи визов дод ва гуфт ки Ҳабиб Нурмагомедов ба ӯ чӣ гуфт. баъди муҳориба ман бо Ҳабиб суҳбат кардам ва ӯ маро бо ғалабаам табрик кард ва гуфт ки ту ҷавони хубӣ. боварӣ дорам ки дар оянда ту бо Ислам Махачев вомехӯрӣ. барои ҳамин ман ба Ислам мухлисӣ мекунам. фикр мекунам ки ӯ Чарлз Оливераро дар муҳорибаи навбатӣ мезана, аммо бошам бо Ҷастин Гейҷи ҷангидан мехоҳам, то ин ки баъд бо Ислам Махачев вохӯрам. нақшаи оддӣ. ман мухлиси калони Ҷастин Гейҷиам. ман ӯро хеле сахт эҳтиром мекунам. ӯ аз ҳама ҷангвари бераҳми вазни сабук аст. Гейҷи 2 маротиба барои унвон ҷангидааст ва ҷангвари мактаби кӯҳна аст, аммо бошам намояндаи мактаби навам ва ман бо ӯ ҷойҳои худро иваз кардан мехоҳам. ман ба боло баромаданро сар мекунам, гуфтааст Гамрот. дӯстон, Матеуш Гамрот дар ҳақиқат сатҳи хуб, хеле хуб нишон дод. ростӣ ман аз ӯ чунин баромад интизор набудам, аммо ӯ маро ҳайрон кард. гӯштинги ӯ дар сатҳи хеле баланд аст. ман муҳорибаи онҳоро чанд маротиба тамошо кардам ва муҳорибаи хеле наздик буд. шахсан ман ғалабаро ба Арман медодам, аммо боз такрор мекунам ки муҳориба хеле муҳорибаи наздик буд. ба фикри шумо чӣ дӯстон, ки дар ин муҳориба ғолиб шуд? метавонед фикротонро дар комментария нависен. мо боша ҳозир пулҳои коркардаи ҷангварҳоро пешкаш шумо мекунем. пулҳои коркардаи Матеуш Гамрот $165,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Арман Царукян боша $110,000. пулҳои коркардаи Шавқат Раҳмонов $92,000, а пулҳои коркардаи рақиби ӯ Нил Мегни боша $120,000. пулҳои коркардаи Умар Нурмагомедов $44,000 ва пулҳои коркардаи Тиаго Мойзес боша $104,000. топови ҷангвари вазни нимёнаи UFC Шавқат Раҳмонов баъди ғалабааш дар муҳориба зидди Нил Мегни аз дохили қафас истода ба Стивенс Томсон визов дод ва баъд дар пресс-конференсия баъди турнир аз ӯ пурсиданд ки барои чӣ ба Ҳамза Чимаев визов надодӣ. Шавқат чунин ҷавоб дод: барои чӣ ман ба Чимаев визов надодам? вақташ меояд. фикр мекунам ки баъди 1 ё 2 муҳориба мо бо ӯ вомехӯрем ва шояд ки барои камарбанд ҷангем. агар ки Камару Усман карьерашро ба анҷом расонад ва аз ҷангҳо рава, пас ин беҳтарин кор мешавад, ҳам барои ман ва ҳам барои Чимаев. ҳозирачда боша бояд оҳиста оҳиста аллакай ин муҳорибаро пеш бурдан дар кор. ҳар дафъа шавқи тамошобинос зиёдтар шудан мегирад, гуфтааст Раҳмонов. хотиррасон мекунем ки ҳам Ҳамза Чимаев ва ҳам Шавқат Раҳмонов дар вазни нимёна баромад мекунанд ва байни онҳо чанд маротиба муноқиша шуда буд. барои ҳамин муҳорибаи онҳо маънои хуб дорад. аммо дӯстон, ман фикр мекунам ки ҳозирачда барвақт аст барои чунин муҳориба, чунки ҳардуяшон ҷангварони бебохтанд ва агар онҳо барои камарбанд ҷанганд, тасаввур кунед ки чанд қадар хайпи калон дар атрофи ин муҳориба шуда метавонад. дӯстон, шумо чунин муҳорибаро дидан мехостед ва ба фикри шумо агар муҳорибаи онҳо баргузор гардад, ки ғолиб шуда метавонад? фикротонро нависен, ҳатман дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.